ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видео наворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 саршидагӣ то BMW пятёрка ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ бидем, баъзаношон ҳам дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 138 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, обуна шава, и колокольчика хати лайк бигзора. мо мегзанем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Ford Focus ки соли бароишаш 2006 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин мебошад, коробка передачаш механикай, объём мотораш 1.6 литрай. нархаш 33000 сомония, ба рубл бигардонем 238000 рубл мешавад. ранги мошин сери бирисия, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. охирин нархаш бидай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. дуюм газел соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. нархаш 30000 сомония, ба рубл бигардонем 216000 рубл мешавад. мошина нормални гуфтеса состояниша. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Daewoo Leganza соли бароишаш 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. объём мотораш 1.8 ки сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикай. нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонем 108000 рубл мешавад. ранги мошин сери бирисия, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Matiz соли бароишаш 2001 солай ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Нав. сӯзишвори бензин мебошад. объём мотораш 0.8. коробка передачаш механика. нархи мошин 17000 сомония, ба рубл бигардонем 122000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд шуд. панҷум Hyundai Getzis соли бароишаш 2010 солай ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай, коробка передачаш автоматикай. объём мотораш 2.0 литрай. нархаш 100000 сомония. салонаш кожни мебошад ки ранги мошин сирхай. мошина ҳамаи ҷош 100% старт стоп дорад, люк дорад, климат контрол мебошад. 4 баллони нави дигар дорад, гази евро 4 мебошад. агар харидори аниқ бошед, боз камтар арзон ҳам мешавад. касоне ки харидори аниқанд, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. шашум Lada Priora соли бароишаш 2008 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин мебошад ки коробка передачаш механика. объём мотораш 1.6 литрай. нархаш 30000 сомония, ба рубл бигардонем 216000 рубл мешавад.
ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хачибек. мошина кондисионераш 100% кор мекунад, гидравликай алишиам аст ба Opel Astra G. И боз Mercedes зайчики сечка қати. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. ҳафтум, Opel Caravan соли бароишаш 1997 солае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад ки коробка передачи механика, объём мотораш 1.6 литр аст. сӯзиш нархаш 26000 сомония, ба рубл бигардонем 187000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. Техас мотораш 1 сол дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шава и мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум, ваз 2107 соли бароишаш 1000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензина, коробка передачаш механика, объём мотораш 1.6 литр аст. нархаш 13000 сомония, ба рубл бигардонем 93000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, ваз 21099 соли бароишаш 2002 солае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газак, объём мотораш 1.6 литр аст. коробка передачи механика, нархи мошин 9000 сомония, ба рубл бигардонем 64000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. дискош престиж мебошад. самбуфер дорад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, BMW Пятёрка соли бароиши 2005 солае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, коробка передачи механика, объём мотораш 2.5 литр аст. нархаш 66000 сомония, ба рубл бигардонем 476000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина состояниша отлично гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайкро бигзора ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ёздаҳум, Daewoo Lacetti соли бароишаш 2008 солае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, коробка передачи автоматикай, объём мотораш 1.6 литр аст. нархаш 26500 сомония, ба рубл бигардонем 191000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, айни ҳол дар ширкат кор кардест. гази евро 4 дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дувоздаҳум, Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. объём мотораш 2.0 литр аст. сӯзишвориш нестаиҷа, коробка передачи механика, нархаш 18000 сомония, ба рубл бигардонем 129000 рубл мешавад.
ماشین алиши ҳам ҳаста ба Opel Caravan. боз 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. хайр то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.